дар сиёсати роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон раҳоӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ яке аз ҳадафҳои стратегӣ ба ҳисоб меравад. самараи ин дурнамо аз бузургтарин муваффақияти халқи тоҷик аст ки бо шарофати он Тоҷикистон имрӯз ба як қаламрави воқеан воҳид табдил ёфта, рафтуомади озодонаи сокинони ҳамаи минтақаҳои мамлакат ва ҳамлу нақли молу маҳсулот дар 4 фасли сол таъмин аст. таҳти роҳбарӣ ва роҳнамоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, баъди ҳадафи олӣ эълон гардидани раҳоӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ дар мамлакат, беш аз 2100 километр роҳҳои мошингарди дорои аҳамияти байналмилаливу ҷумҳуриявӣ ва зиёда аз 1000 километр роҳҳои мошингарди дохилӣ бунёду таҷдид карда шуданд. лоиҳаҳое ки дар соҳаи нақлиёт дар солҳои охир амалӣ карда шуданд, аз ҷумла таҷдиди роҳи автомобилгарди Бохтар-Дӯстӣ марҳилаи 2 соли 2013 ба маблағи $23.3 миллион Штатҳои Муттаҳидаи Америка, 18 километр роҳ ва 5 адад пул. таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе сарҳади Қирғизистон марҳилаи 3 қитъаи роҳи автомобилгарди Сайрон-Қарамиқ соли 2013 ба маблағи $29.7 миллион Штатҳои Муттаҳидаи Америка, 89 километр роҳ. сохтмони роҳи автомобилгарди Шоҳон-Зиғар марҳилаи 3 соли 2014 ба маблағи $22 миллион Штатҳои Муттаҳидаи Америка, 18.75 километр роҳ ва 2 адад пул. таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе-Турсунзода сарҳади Узбекистон қитъаи роҳ аз дарвозаи ғарбии шаҳри Душанбе то сарҳади Узбекистон соли 2016 ба маблағи $131.2 миллион Штатҳои Муттаҳидаи Америка, 57 километр роҳ ва 9 адад пул. таҷдиди роҳи автомобилгарди Айни-Панҷакен сарҳади Узбекистон соли 2016 ба маблағи $115.3 миллион Штатҳои Муттаҳидаи Америка, 112.6 километр роҳ ва 31 адад пул. сохтмони роҳи автомобилгарди Кӯлоб-Қалъаи Хум қитъаи Шамсиддин Шоҳин Шоҳон соли 2017 ба маблағи $92.9 миллион Штатҳои Муттаҳидаи Америка, 40 километр роҳ ва 10 адад пул. таҷдиди роҳи автомобилгарди Восе-Ховалинг соли 2017 ба маблағи $37.58 миллион Штатҳои Муттаҳидаи Америка, 88 километр роҳ ва 12 адад пул. таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе-Турсунзода сарҳади Узбекистон қитъаи роҳ аз пайкараи Абуалӣ ибни Сино то дарвозаи ғарбии шаҳри Душанбе, сохтмони чороҳа Эстакада дар шаҳраки 82 соли 2018 ба маблағи $36.3 миллион Штатҳои Муттаҳидаи Америка. таҷдиди роҳи автомобилгарди Хуҷанд-Исфара соли 2018 ба маблағи $54 миллион Штатҳои Муттаҳидаи Америка, 67.7 километр роҳ ва 17 адад пул. барқарорсозии қитъаи 347 километраи роҳи автомобилгарди Душанбе-Кулма ба маблағи $2 миллион Штатҳои Муттаҳидаи Америка, мавзеи Ширговади ноҳияи Дарвоз соли 2018. таҷдиди роҳи автомобилгарди Кангур-Балҷувон-Ховалинг аз ҳисоби сарфаи маблағҳои лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Восе-Ховалинг ва асфалтхобонии қабати дуюми болопӯши роҳ дар қитъаи Сайрон-Қарамиқ соли 2019 ба маблағи $16.2 миллион Штатҳои Муттаҳидаи Америка, 43 километр роҳ ва 6 адад пул мебошанд. ҳамчунин дар ин солҳо дар мамлакат сохтмони пулҳо низ авҷ гирифт. аз ҷумла соли 2013 ба маблағи $3.5 миллион Штатҳои Муттаҳидаи Америка пули байналмилалӣ дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ба истифода дода шуд. соли 2016 ба маблағи $293 миллион Штатҳои Муттаҳидаи Америка корҳои барқарорсозии пул аз болои дарёи Сорбоғ ва таъмири 10.5 километр роҳи автомобилгарди Ғарб-Навобод ба анҷом расонида шуд. сохтмони нақбҳои бузург низ дар ин давра дар қалби кӯҳҳои саркашу осмонбӯс бо азму иродаи қавӣ ба роҳ монда шуд. ба ин гуфтаҳо мисол шуда метавонад сохтмони нақби Шаҳристон
در دایره تجدید راه автомобилгарди دوشنبه چناق سال 2013 با درازی 5253 متر. ساختمان نقب ختلان در دایره تجدید راه автомобилгарди دوشنبه کلمه قیده دوشنبه دنغره مرحله 2 سال 2013 با درازی 4450 متر و ساختمان نقب استقلال کارهای باقی مانده سال 2015 به مبلغ 11.9 میلیون دلار شتات‌های متحده آمریکا با درازی 4996 متر. соҳаи нақлиёт дар баробари дигар соҳаҳои иқтисодӣ иҷтимоии кишвар дар 7 соли охир дар заминаи дастуру супоришҳо ва сиёсати созандаи роҳбари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба як қатор дастовардҳои назаррас ноил гардид. Яке аз дастоварди муҳим дар ин давра ин татбиқ шудани стратегияи давлатӣ, яъне аз бунбасти коммуникатсионӣ раҳоӣ ёфтани Тоҷикистон ва ба давлати транзитӣ табдил додани кишвар мебошад. дар заминаи татбиқи ин стратегия ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар даврони пеш аз истиқлолият дар шакли се порчаи аз ҳам ҷудо қарор дошт ва як давлати воҳид табдил карда шуда тамоми манотиқи кишвар ба ҳамдигар дар тамоми мавсими сол пайваст гашт. яке аз самтҳои афзалиятноки соҳа дар ин давра ин таҷдиду азнавсозӣ ва сохтмони роҳҳои автомобилгар мебошад ки дар 7 соли охир дар доираи лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ бо ҷалби сармояи хориҷӣ 23 лоиҳа татбиқ шуд ва дар дораи татбиқшавии ин лоиҳаҳо зиёда аз 888 километр роҳҳои автомобилгар таҷдиду азнавсозӣ карда шуда. дар дораи ин роҳҳо 116 адад пулҳо таҷдид карда шуданд ва ҳамчунин 3 нақби автомобилгар сохта ба истифода дода шуд. мақом ва ҳиссаи нақлиёти роҳи оҳан дар интиқоли байналмилалии бору мусофирон муҳиму назаррас аст. ин соҳа дар натиҷаи дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамоюли рушди пайвастаро касб намудааст. дар давоми 7 соли охир сохтмони 47 километр роҳи оҳани душанбе хатлон соли 2016 аз ҷумла сохтмони 5 адад пул бо дарозии 589 метр ва 3 адад нақб бо дарозии 3643 метр ба анҷом расонида шуд ки муҳимтарин дастоварди соҳа дониста мешавад. шурӯъ аз соли 2018 пас аз тафоҳум бо давлати ба мо дӯсту ҳамсоя ҷумҳурии Ӯзбекистон дар фазои ҳамкориҳои дуҷонибаи судманд коҳишёбии нишондиҳандаҳои ҳамлу нақли бору мусофирон тавассути роҳи оҳан боз дошта шуда натиҷаҳо тамоюли рушдро касб намудаанд. дар нишондиҳандаҳои соли 2019 ҳаҷми боркашонӣ 24.6% гардиши пор, 39.3% мусофирбарӣ, 10.1% ва гардиши мусофирон 9.4% зиёд гардиданд. баҳри мустаҳкам намудани иқтидори техникии корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон 937 вагони нави боркашу мусофирбар аз ҷумла 769 вагони боркаш, 168 вагони мусофирбар, 2 вагон тарабхона, инчунин 7 тепловоз ва як дизел поезди мусофирбарӣ харидорӣ гардиданд ки имрӯз мавриди истифода қарор доранд. айни замон 34 истгоҳу 4 вокзали роҳи оҳан ки таҷдиду аз нав сохта шудаанд дар хизмати мардум қарор доранд. қобили зикр аст ки моҳи декабри соли 2019 созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии исломии Афғонистон оид ба сохтмони роҳи оҳани Ҷалолиддини Балхӣ, Ҷайҳун панҷи поёни Тоҷикистон ва Шерхонбандари Афғонистон ба имзо расид. дар баробари сохтмон ва азнавсозии роҳҳои автомобилгар ҳамчунин сохтмон дар роҳи оҳан низ вусъат ёфта дар ин давра роҳи
оҳани душанбе хатлон қитъаи ваҳдат ёвон бо дарозии 47 километр сохта ба истифода дода шуд. дар доираи ин роҳ ҳамчунин 3 нақб ва 5 пули роҳи оҳан сохта ба истифода дода шуд. дар натиҷаи ба истифода додани сохтмони роҳи оҳани қитъаи ваҳдат ёвон қисмати марказии яъне роҳи оҳан ба қисмати ҷанубӣ пайваст гардида ин ҷудогиро ба ҳам пайваст намуд. нақлиёти роҳи оҳан дар интиқоли байналмилалии борҳо ва мусофирон аҳамияти муҳим дорад. айни замон зиёда аз 70% борҳои байналмилалӣ тавассути нақлиёти роҳи оҳан интиқол дода мешаванд. роҳи оҳан низ дар баробари дигар соҳаҳои нақлиёт дар 7 соли охир рушд ёфт ва ҳаҷми нишондиҳандаҳои боркашонӣ дар ин сабт низ афзоиш ёфтанд. ҳамчунин дар ин давра дар соҳа зиёда аз 900 адад вагонҳо харидорӣ гардиданд. тамоми истгоҳҳои вокзалҳои роҳи оҳан таъмиру таҷдид гардида ба шароити муосир мутобиқ гардонида шуданд. дар давраи 7 соли охир парвозҳои ширкатҳои ҳавопаймоии ватанӣ боз ҳам зиёд карда шуда ба 39 самти 11 кишвари хориҷи дуру наздик парвозҳо анҷом дода мешаванд. дар ин давра соҳаи авиатсияи гражданӣ дар асоси таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба дастовардҳои бесобиқа ноил гардид. 3 сентябри соли 2014 дар рӯзи авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе терминали мусофиркашонӣ кушода шуд, ки он ба талаботҳои байналмилалии ҳамлу нақл мувофиқ буда бо иқтидори хизматрасонии 500 мусофир дар 1 соат фаъолият менамояд. моҳи июни соли 2018 бошад дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе терминали боркашонӣ мавриди истифода қарор гирифт. терминали мазкур дар таърихи авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон якумин буда ба ҳамлу нақли бор тавассути нақлиёти ҳавоӣ шароити мусоид фароҳам оварда ба оғоз шудани парвозҳои транзитии ҳавопаймоҳои боркашонии ширкатҳои хориҷӣ тавассути ҷамъияти саҳомии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ва ба рушди дигар соҳаҳои иҷтимоию иқтисодии ҷумҳурӣ шароити мусоидро фароҳам хоҳад овард. инчунин моҳи сентябри соли 2018 бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе толори қабули меҳмонони расмӣ ба истифода дода шуд. дар арафаи рӯзи ваҳдати миллӣ 27 июни соли 2019 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе манораи нави назоратӣ танзимнамоии корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик аэронавигатсияро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ин иншооти муҳташами аэронавигатсионӣ бо ҳидоят ва дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат дар давоми 1.5 сол бунёд карда шуд. дар 7 соли охир дар асоси дастуру супоришҳои асосгори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарору фармоишҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, кодекси фазои ҳавоии ҷумҳурии Тоҷикистон ва қоидаҳои авиатсионии ҷумҳурии Тоҷикистон, авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон ба корҳои назаррас ноил гаштааст. 7 соли охир дар авиатсияи гражданӣ терминалҳои зиёд, толорҳои муҳташам, бисёр таҷҳизотҳои нав, айни замон ширкатҳои ҳавопаймои ватании ҷумҳурии Тоҷикистон, Тоҷик Air ва Somonar дар 39 самти 11 кишварҳои хориҷи дуру наздик пайваст мебошад. дар ҳамин 7 соли охир дар фурудгоҳҳои байналмилалии кишвар аз нав таҷҳизонидан ва аз нав таҷдиднамоӣ идома ёфт. системаи аэронавигатсионӣ, радионавигатсионӣ, алоқа, системаи обу ҳавосанҷӣ, системаи равшаннамои хатти парвози нишаст дар фурудгоҳҳои Душанбе, фурудгоҳи Хуҷанд ва Койлоб ба танзим дароварда шуд. мақомоти давлатии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама чораҳои дахдорро дида баромада истодааст, ки он супоришҳо, он иқдомҳое ки аз тарафи сарвари давлат ба мо шудааст, барои он корҳо идома доранд ва мо боварӣ дорем, ки дар солҳои наздик ҳам
мо ба бисёр корҳои назаррас ноил мегардем. аксарияти тарҳаҳои тоҷикистон хусусияти минтақавӣ ва байналмилалӣ дошта, роҳи моро ба бандарҳои баҳрӣ ва шоҳроҳҳои транзитии дигар кишварҳо пайваст менамояд. роҳҳои оҳану мошингарди тоҷикистон мутобиқ ба меъёрҳои роҳсозии ҷаҳонӣ бунёд ва таҷдиду навсозӣ шуда, аз ҷониби ташкилоту коршиносони байналмилалӣ баҳои баландро сазовор гардидаанд. тибқи рейтинги форуми ҷаҳонии иқтисодӣ, дар доираи нишондиҳандаи қобилияти рақобати байналмилалӣ, тоҷикистон аз ҷиҳати сифати роҳҳо ва рушди инфрасохтор мақоми шоистаро ишғол намуда, дар ин ҷода ба ҳайси кишвари пешқадам дар минтақа эътироф шудааст. имрӯзҳо дар мамлакат сохтмони роҳҳои дорои аҳамияти маҳаллӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ бо сатҳу сифати баланд идома дорад, ки намунаи онҳо шоҳроҳи дорои аҳамияти байналмилалии Душанбе-Бохтар аст, ки пойтахтро бо маркази вилояти Хатлон ва ноҳияҳои он ва Тоҷикистонро бо Афғонистону Покистон пайванд менамояд. айни замон сохтмони шоҳроҳи байналмилалии Душанбе-Бохтар дар ду марҳила идома дошта, марҳилаи аввал тибқи нақша соли 2020 ва марҳилаи дуюм соли 2021 мутобиқ ба талаботи меъёрҳои байналмилалии роҳсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор хоҳанд гирифт. ин шоҳроҳ метавонад дар рушди бештари иқтисодиёти Тоҷикистон ва дигар кишварҳои минтақа нақши фаъол дошта бошад. дар баробари татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории хориҷӣ, иҷрои корҳои сохтмони асосӣ дар соҳаи роҳу нақлиёт аз ҳисоби маблағгузории буҷети ҷумҳуриявӣ вусъат ёфта, бо ин мақсад танҳо дар давоми солҳои охир дар 50 иншоот ба маблағи 101.4 миллион сомонӣ корҳо иҷро гардидаанд. дар доираи ин маблағгузориҳо таҷдиду барқарорсозии 52.5 километр роҳ, сохтмону барқарорсозии 22 адад пул бо дарозии 904.5 метр, барқарорсозии 1425 метр, саддаи соҳилмустаҳкамкунӣ, инчунин сохтмони 6 бинои хизматию маъмурӣ ва дигар корҳои сохтмонӣ анҷом дода шуданд. барои тақвият додани рушди соҳа ва ба талаботҳои муосири байналмилалӣ ҷавобгӯ гардонидани роҳҳои автомобилгард ва иншоотҳои он, айни замон боз 10 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ бо ҷалби сармояи хориҷӣ ба маблағи зиёда аз 620 миллион доллари амрикоӣ мавриди татбиқшавӣ қарор дорад ва дар дораи ин лоиҳаҳо таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар, марҳилаҳои 1-2, роҳи автомобилгарди Кӯлоб Шамсиддини Шоҳин бо дарозии 32 километр ва роҳи автомобилгарди Шикеф Қалаи Хон бо дарозии 26 километр, ки яке аз роҳҳои душворгузари долони Душанбе Хорух Кулма мебошад, айни замон мавриди татбиқшавӣ қарор дорад ва корҳои сохтмонӣ ба маром идома дорад. бо мақсади ба мамлакати транзитӣ табдил додани Тоҷикистон, ки яке аз ҳадафҳои асосии ҷумҳурии Тоҷикистон муайян шудааст, имрӯзҳо бо дастгирӣ ва роҳнамоии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соҳаи нақлиёт боз 10 лоиҳаи сармоягузорӣ ба маблағи умумии 623 миллиону 246 ҳазор доллари Штатҳои Муттаҳидаи Америка мавриди татбиқшавӣ қарор доранд. дар натиҷаи бунёди шоҳроҳҳои мошингарди байналмилалӣ ва пайвастани Тоҷикистон бо роҳҳои ҷумҳурии мардумии Чин, ҷумҳурии исломии Афғонистон, ҷумҳурии Қирғизистон, кушода шудани роҳи оҳан ва 16 гузаргоҳи сарҳадӣ бо ҷумҳурии Узбекистон, кишвари мо аз бумбасти коммуникатсионӣ раҳоӣ ёфт ва ҳадафи дуюми стратегиямон амалӣ гардид ва татбиқи ин ҳадафро сиёсати дурандешонаю созанда ва дастгирию таваҷҷӯҳи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста вусъат мебахшад.